ман барои шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳам. дороҳои гиёҳӣ барои фарзанддор шудан, простатит, сангу намаки гурда, бузбала шудан ва он ки хароб карда ва инчунин барои дарди миёну поча ва баровардани решу мӯи сар ва инчунин нест кардани мӯйҳои новазӣ ва дигар намудҳои дороҳои оригиналро метавонед дастрас намоед. Ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ. Барои реклама сипоридан бояд видео кунем ва имрӯз ҷомеъ гуфт ки биё ака видео кунем. Во ништяк биё кунем. Чока ҷомеъ корочхе саломатед шуд. Ассалому алайкум ҳама каса. Ман Лерик Тиҷи. Ҳар рӯз дар барнома ака дилхудо қарор дорем. Худат ҳозӣ дар чӣ кор бор машғулӣ? Кор бор ака видео кунӣ озирашда. Чӣ видео? Ролик Instagram. Мигратсионкатон бучидагия ё ки як соли охир дар Россияин ва бояд сарҳад бигзарен. Ай ҳама дар роҳи осон ва арзон и аз хизматрасониҳои Муҳаммад истифода бурданай. Муҳаммад шуморо айҷотон меояд мегира ва сарҳада бе ягон проблема мегзарона ва обратно меоратон. Барои ҳамо айноми репортал гап занем 500 рубл скидкаш гарантияш қатия. Шумо ҳаматон определён духтаракҳое ҳастанд ки як кас мегира хачи кор мекунад бо дигар кас сабабш чие? Яъне хачи ҷанг мешаванд бо пеши дигар кас мерава ич хеле може дам хелай барои ки ма ам хали тема рака да духтарак дидагим реально ки масад вақте қати маро лекесад бад гуфта ки масад гапу моқати одам тобри нагириб баъд ҳами имина акама дар ҳами вақти роликни як чи ака баъд мебинем ки отношение мекунӣ ку қати духтар арус бари ролик мекунӣ ку ака арустая ҳам гап мезани қадиша ба ҳам ролик мекунӣ ака ҳами чиз митоя ба хотире ки сабаб ака ое ки вақте қати духтарак ролик мекунӣ арустая абад ягон духтари дига туда менависа ягон чи ака вақте ҳозир ҳам блогер шуди вақте камтарак ака номуд хес ту уже бидон ки менависан ака бисёртар уже духтаро интерес мекунанд қати гап мезананд мехоҳанд ки просто пеш бинанд ана ки духтарак мисол дига чи фикр мекунад баъд любой кор да ака тори сарат мегӯяд любой чида тори сар ати ура реклама карги тура уже мешиноснанаш ака ура мешиноснанд баъд вай любой болои сар буронда мегӯяд як гап мегӯяд небугӯ тамому қар мекунад барам қадар ё апаш меги ака ё ки ҳамкор ё ки хоҳараш меги қачи кор мекунӣ тамом духтаракое ки ҳози хати кор аввал хати кор мекунанд хати дигар кас кор мекунанд вале ягон чи намегӯянд ягон секретота намегӯянд ака секретома ака намедонам як чира ака ҳамиҷа дорам мегӯям ки ягон духтареро ки қатиш ролик кардам духтареро ки қатиш ролик кардам ягон таша арӯс нафтам ака қати фотима кор мекардам қати лола аввал қати лола кор мекардам лоларо ҳамо апа мегуфтам қати фотима кор мекардам фотимаро апа мегуфтам ин ҳози қати апаи ҷонон кор кардам апаи ҷонон апа мегӯям ягон бор ягон туша мақсад гуфтагӣ нестам ки қати ман отношение ки гап зай хари гап набудам ай ҳамо аввал тоҷа барам қадар як чира ака худат ака гуфтагӣ ман ба як чанд каси дига ака дилшодам гуфтагӣ дише гуфтагӣ ки қати чи одами кор мекунӣ мақсад чи накунӣ отношение накунӣ ки любой корда мақсад метавона ки одам қати як ҷанг меша мезанам мерам гуфти худат ки сита як чита мебирона фош мекунад соҳаи блогинг в общем шумо вайнерин вайн и коротки ролик мешавад яъне ролике ки 1 минута 2 минутаи вайн дорад барои ҳамо ёра вайнер мегӯянд блогер барои чӣ намегӯянд шумо барое ки блогинг и ягон направление ягон маълумот доданае барои ҳамо шумо вайнерин ҳам соҳаи шумо дозу кие беҳтарин ҳозир агар барои актив бигирем бисёртар ака ғолиба дастгирӣ кардистан мақсад мардум барои дастгирӣ барои беҳтарин мақсад ман имина худам дози акай фаридуна медонам фавика баъд занҷабилгуро слишком крутой чизо мекунад ман чиз ҳамин занҷабилгуро да мегӯм вақте ки ҳамо акаҳо меомаданд офис агар даётон бошад меомаданд ба худо қасам ку ягон таймо ҳамо акаҳоро на соз ҳурмат мекардем на қатишон соз салом мекардем мефтем ё киян я намудро рекорд мекардем на чизои ход мекардем абад ҳозир ака ваё қоил кардам ки масалан мешава ҳами чиз мо ҳаморо ака интерес мекунем ман бисёр вақт ака дар як рӯз медром ҳар рӯз медром мебиҳум ягон видео нав партаган ҳамо одаморо ки мо интерес надоштем ҳамо қоил кардаган
молодецам. соли 2019 баён шумо дар чӣ метофтам? Агар случайно ҳамо меомадан ҳамо сола ролик мегуфтанд мо намекардем ака. Ин нама намекардем. Ман худам гарани куртуа медонистам ҳамчун бисёр нигоҳ мекардан охи ютуб дар чӣ мекардан. Ман мегуфтам ки ё кия масалан хачон ролик намекардем можи. Ана ки ҳозир ма ворам бу мумкин ма ролик накардам. Мумкин не. Реально. Хайна. Не серьезно, вот крутой ба. Айреперо кия ёзи ёки реп гуфтам мо речитатива дар назар гирем. Гапзанак. Ай гапзанако ки зур? Ай гапзанако ак намедонам зур буданша. Ҳозир ҳамин дар Тоҷикистон ҳамин любой кас ҳозир ак барон мега. Ҳамин репер гуфтам барон репер мешиносам. Медонаша баъд кира не ки ҳама шонда қоилам. Шонда мақсад чиш дар қоилам ака. 3000 мухлис дора. 3000 мухлис дора. 1000 кас шинам химе гарда мега шон ту балаболи кади ту мирғи кади. 3000 гуфтам, амтеса шон 3000 мухлис дора. Примерно. 1000 кас мега шон ту мирғи кади ти хади агаре да ҳақ ҳамо 1000 касиш ягон кори бад кардеса. Адавақ у 2000 одам мекаса. Ора може фребам нашод любойшам када бошад. Бом 2000 мекаса мега ки шон ту метони шон ту ба пеш во дастгириш мекан. Я намуд мухлис ҳам меқапаку реально авай метонадам писака. Вақли навик Марио тамошо кардӣ? Тамошо кардам. Чӣ гуфтаи? Ай аввал то охиша тамошо кардам. Имино як хиёл мекунем якум одам маем ки дар Тоҷикистон ки ака батли ба минуса бад мебинам. Не ки ҳамун батла ман то охириша тамошо кардам, минусоша тамошо кардам. Ман ака наврӯз дар як гап гуфтанем нави гемси ҳамин гапа гуфтанем ки нашод худо раҳматӣ гап мезанад, нашод дигар гап мезанад. Мега ки Марио акон эмсира гуфта буд ки сумуд метум биё ман қати идибек батл кунам. ҳамин хеле гуфтагия. Набудака барои чӣ? Барои ки Марио бисо қати ма будагия ака. Марио қати ма любой чизи акай маъруфа ма медонистум. Мақсад ҳамин тема ака будаги нест. Мақсад нашод ака дигар темао будам. Не ки имина ҳамин темаи будаги нест ки акона зан зада боша гуфта боша ки биё матра суметиум 3000 биё ма қати идибек батл кунам. Хеле гап набудака. ҳамин факте мега ки мақсад фактай дуруға не ки фактое ки Марио овард ана ора факт мегам. Яъне агар он кас гуфт ки вай бизай баъд чӣ бовар мекунӣ хай бачаку просто галасовӣ роӣ кунӣ ягон чӣ бирорен ин не ман но ака ҳамун чизе ки буд ҳамура гуфт ака. Яъне ту шоҳидӣ ки Наврӯз ҳамун чизе ки гуфтагӣ янаш ҳамун факте. Марио гуфтагӣ 100% ака ӯ факт шоҳидӣ. Агар факт намебуд ӯ намегуфта уҷа ака. Мақсад ака факт шида наметунам. Ака Марио ӯра бояд не ман просто гуфтам ман Марио ӯ одам ҳам медонам кия одами голос ки ага ӯра ман медонам ака кия. Хай гуфтан дар кори сай дар видео не ки ман медонам уҷа ака кия. Ва ҳамун ҳам хеле гуфтагӣ. Вай метавонад ягон хеле шубҳа боша ки ҳам метавонад гинат кунад. Ака уша ака намедонам не ага намедонӣ кия. Нашод уша не ман медонам ӯ одам кия. Ки будаша медонам ака. Но нашод гинат карданаш ака ман намедонам. Не ки Марио хай Марио бирид охи ман ака барнома кардам ди гуфтам ки Марио мебира. Гуфти ки кадомаш мебира? Ман гуфтам агар навикам бира ман Марио мебира. Не ки Марио бирид ака. Марио ҳам ба мнение ту бирид ҳам ба галасование. 100% ба мнение любой кас ака бирид. Худа даст я бор га даста бардор ака Марио бирид. Хабар даста бардор. Марио қоил. Тамом. Ава ча ҳози вайли Марио 2022 я батл кард ки набуда када 2022 хали батл. Уже 1 миллион мешавад? Намедонам хеле кӯб. Ман батла я 10 бор тамошо кардам ака. Конкретни гапҳое ки намехоҳӣ медонӣ Марио мегарда мега ки мехоҳам карочи дар рӯ туф кунам, мефорам рӯ та дар замин наждак кунам, мефорам рӯ та ғаждак кунам. Ана гапош ку ака. Просто айра гуфта намешад дар ҷа агар ман бугум. Гуфтанам онай 21 солаи. Ман мегардам. Ва ин калимаҳо бароира пурмазмун. Зура. ин гапҳоро ҳозир ман мегӯм ака иҷоша дик бумо ка Марио мега ки мефорам ки ҳама гапҳои зур гуфтага Марио қоил кардага ин гапҳо бароира ганда пурмазмун мекунад. Марио қоил кардага зур кардага конкретна зур кардага 2021 дандаш батли эмиби урали ка гузаштага конкретна ба мазагиш 100%.
من تماشا نکردم نبوشه نمیشه بطلی ریکل در اشاره هم تماشا کردگی کی زد؟ کرانچه اکای سورا مرا گل سوی کرد گشت خله دو درجون آخی هوای گفت تیار نبودم مودم من بریدم شد من یک چیزش در اکای سورا با میگم که همه گپ بطل بومدگی نیست هیچ کاری دگیش نیست من یک جاشم میگم اکای سورا خیلی خان گشت خله 15,000 سوخت گفت من رفتم این هم خیلی خطی بریده کرد برید چی باید ایشان با بگو نه مقصد کی نه مقصد در ارشاد جورا من میفهمم اکای سورا کلانه اکای سورا بریده بس این سال سنید نکرد مردک من مردک نیستم مال بچه هایشون ولی چی ترک خمچک ترک غولی با برای چی همه تماشا میکنم با گفتی تو من نمیگم که تو پروستا با گفتی تو با فکری من اگر که نه مثال سالهای خیش بود وقتی که من در اوفیس الکتریکی برندگی کار میکردم من میتونستم همون سالا برم اکا بیروز بگم که اکا بیا من در کانال تو مثلا برندگی کنم چی کنم موجود اما او اکا مرا اکا بیروز نغز میبینه اکا قطیم زوره چقیه بیاد انسانی خوبه ای خوبیش مقصد میشه و آدم استفاده بودن نکیه چیه که اگر چخیلی در من خدم اکا تو قیام من رنگ اگر چخیلی غولی بسته اکا من قد دبر اکا چی باشم یا تا بیروز باشه اکای برام یا تا دیگه اکای یوسف باشه و خدا قسم که من اکا اینستاگرام دیگه کنم من اکا باید خدم قطعی تو سالی 2019 ویس رپی توجیک بود چی حاضیره واینر بلوگر بود قطعی بدن تا گفتی که اپو زیریچ تو یک ارمه بود کش در چونه میکردی میرفتی استفاده بودی هیچی نجیدیم او وقتا مفکورم دیگه بود اکا با یک چیز دیگه که اگر در دو باشه که غولیب ایجاد 90% کورای 5% یوسفای 5% بیروز نه اکا 50% 60% ما میشوه ها گفته غولی باید نایی هر یک کچسوی هستن اکا که این چیزا از طرف یوسف میشوه اکا مقصد رکلامایی که میشوه از طرف بران میشوه انگاه که اکا او وقتایی که بود اکا وقتایی را شما میگه دیاتون باشه اکا هر یک باره که میشنم قدی بچه اکا اگرون چی میگفته اگرون کس قطی مقصد میگفته که همین خالی کارا نکه همین کار نمیشوه لبای کس اکا دیات باشه میگفته که جمیره نرسه جمیره هیچ نگه که مقصد حالی مایده بعد میفهمه اکا خب وقت رسید که اکا جان تعریف نیست اکا همین جای تعریف نیست خود اکا دیاتون باشه در آفیسی چی بودم منو چهل مقر کردم در روی یکی شما را گفت سیونکا که شما سیونکاش نکردیم من گفتم اکا بیا سیونکا برای خسته رفته اول گفت چی با لیریکا سیونکا میکنی مرا نه شما گفته که لیریکای زاوی سیم نیست اکا باز اکا کاجی پاورد یا چی اکا تلفن هست اکا سیونکا میکنم یا اومدم میگم اکا یک از دیگر اکا سیونکا میگم کروما بود که ایسان بعد مرا بیشتر اکا فایده اومدم آوردگی به خاطر که امید فایدهش چی بود اکا همه که اکا مجبور میکرد خیرالی کنیم اکا و این چیزا من اکا موتیویت میداد میشم میگفتم خید که برای فایده ما یه آدم را مجبور کرده است یا رکلام یا چی میشید اکا اول داده تون باشه میرفتم 20 تا آجای توالت میدرومادی پیش ادروما آینه بود که همونجا در کنکورس سیونکا میکردم چلیز آینه بدروی همین کنکورس در اشتراک نمیگفتن ما اکا سوم دادن باز اکا ما رکلاما که او در ارزان میگیریم با کار چه اکا سیونکا میکنیم ما زیاد ندارم یگان رکلام چی اکا با تلفن سیونکا کرده باشم حاضر یاد که وامبو کردم اکا رکلام بعد رکلام اکا خانم گرد در اکتیوی که من داشتم همون چنان 130,000 یا 140,000 گرفته هم رکلام وامبو که پروست رکلام اکا نو ایده را شما دادین اکا اومد اومد سیونکاش کرد مانتاژ کرد پارت افتم در ساعت 20,000 گرفتم پروست اولش با ایده بچه‌هایی که میخوان همین ساعت در بود رویان بچه‌هایی که همین ساعت در заинтересовані یا که در همین ساعت هستن استریلیت نکردیستن کارشون پیش نرفتیسته مشکلیشون در چی میبینی؟ مشکلیشون اکا لوچ نکنن چی با؟ نکنن نه اکا کنکورنسیا نه اکا باور که منم اکا انمو سالای 2019 2020 2021 من میدیدم پرابلم های شما را اکا ای دیگه بچه کارم میدیدم در نظر میگفتم خیلی ایو کین کجا دارن مقصد ایو در یگان گربش یگان پرابلم چه میکنن اکا انا که حاضی خدم در همه حالت میکنم که خدم انمو خدم کاش که در همون سالا میموندم میستودم اکا
ҳамун соло дар рекламҳое ки 5000 рубл 6000 рубл ай ҳамин конкурсҳо меомад ака ҳамуро мекардам дар видео мемондам ҳамун хубтар буд мерафтам ака ҳеҷ кадам мешинохтаг ман дар пеши яре пе сара хам мекардам мегуфтам ки биё барнома кинем чӣ кинем ҳамун хуб буд ака ҳозир ака мешиносам проблемаш ака шинохтанаш дар чи як ҷо ака занг мезананд намераи ака хафа мешаванд мегӯянд хача ким ки гирифтаистанд ӯ намедонанд ака ки мақсад мо дар чӣ ҳолатем чира фикр мекунем ака мо ай бекоримона серкорем ака ай бекоримона серкорем намедонем чӣ кор карданмона ака ай ҳар тараф ака ҳарчи айса ҳаққорат ака ҳаққорати мухлис шанидем ака ҳозир комментарионда ака ҳаққорат почти нест ака ба хотире ки ака уже аммо медонанд недавно ака як проблема шида буд оиде ки як машиниг ака моро фиреб кард мо гуфтак реклама ака ма ҳамура реклама накадагим ака мара проблема шид рекламаи ту накадагим ака проблемам кардан ака тим боле ки ҳозир бачаҳакое ки ӯро гуфтаси ака ӯро мумкин ҳозир 50 сум 60 сум беган ака мумкин реклама кунад яъне ту ба як гап гуфтанӣ ки бачаҳакое ки оли в общем ба як мартабаи дар кория нарасидагиян хушрӯ фикр кунанд ки ягон каси вақте реклама мекунанд хушрӯ информатсия бигиранд ё ки гапҳоеро мегӯянд хушрӯ гапҳошуно фикр кунанд роликҳоеро мегӯянд хеле анамо гапи шумо дуруста ака баъд як чиз дига ки ман чиза нав да худам қабул кардам ки кадоме ки мега реклама номери телефонаш ака я паспортша рекламае ки мақсад берунаи тоҷикистонаи нашод меган мо айфон мефурӯшем чӣ мекунем нашод ҳамо боваршон накунед то телефонтона наёран суншонате мара ака навистак ҳамо одам гуфт ки мақсад реклама кун ма гуфтак реклама медони ака чӣ хабе гуфт ту бугӯ ки телефона да даст биқа бугӯ ки ман ҳамин айфон гирифтам овардагно ма гуфтам ту мада наёварда айфона ма чӣ мардума дурӯғ мекунам мегӯм ки ама да айфон овард худо шоҳиде ака айрӯ ҳам чиз мада проблема кардам паспорта номери телефон ҳама тараф шагирифтан дар корай ма ҳамо одамеро ки реклама карда будам шумо да як савет метиём паспорташ ай чӣ меброя ай тарафи вахш меброя худаш да зарафшон зиндагӣ дора ака паспорташ ҷа нишон метиҳа хонашон мерая ака хонашон мега ки мо қатъи ӯро автомат надорем ӯ дамо ҳеҷ кай отаву чай худаш мега ака то чӣ дараҷа ака беинсоф шидагиянд дар тоҷикистон чӣ рекламае ки ҳаста уже шумо медонед вай ки чай интернет магазино бикунед не ки ай берунаи тоҷикистон возможности ака бениҳоят қинай ака ай тоҷикистон зангд мезананд ака як кас хай мегӯй ки тоҷики хидмонай мерам я бало мекунам гап мезанам қатиш я ба муомила ҳалаш мекунам ака берунаи тоҷикистон вақте ки зангм задан ака ба худо қасам мегӯм ларзам гирифт ака берунаи тоҷикистон зангм задан ай россия занг задестан мега ки ина михали кор шида ту сум мега 150,000 сомона гирифтагӣ гирифтагӣ ака мегӯм чихе мегӯм ма дар дури душанбе мега мегӯм ки ака мегӯм закон поз шид ки мегӯм ма дубай рафтам ҳама фикр кард ки ма гирехтам мега ки ҳо манам ҳами фикра кардам ба худо ака ина бо мо хидмотур сарафтари метарсам ака бура ба худо озегам полис ма гирифтагӣ ҳай худо ай қадар зиёд кунад муваффақиятта ва не только Турция гуҷо любой ҷое ками форат абети да иҷа бошаву бегаи да уҷа хикадӣ лек эҳтиёт кун гапҳои мезадагита эҳтиёт кун як каса озор нате ки ҳай нитоа ҳозир ҳамин сайтҳое ки биромадаистанд шумо дар гуфта монум сайтҳое ки биромадаистанд ба ҳар ҳаққолати номо шонада мемонанд шумо метавонед аморо тамошо кунед лайк кунед айрӯи ҳаваи шуморо метавонанд проблема кунанд барои ҳам қадар дар кор аст чӣ гапе ки мегӯянд ҳамуро ба диққат фикр кунед ба эҳсосот дода нашид ҳамин чизе ҳамин блогери мегӯянд ба худо қасам ака ман нав худам дидестам ки ҳам чизе ки ҳақиқат надора лайкиш намонед чизе ки ҳақиқат надора обсуждатш накунед амхе раҳмат камон бачаҳако буд суҳбати мо бо ҷомӣ ки фикр мекунам уже дар ами як соли охир уже чорумбар мемонад сеюмбар мемонад значит интереси ҳам набоша мо бояд ролик чӣ кунем кадоме ки видеоро то ҳамҷаро тамошо кард як бародаро хоҳиш мекунем кадоме граница гузаштанин услугаи муҳаммада истифода барем кадоме ягон дору дар кортуна ай шифо фарма истифода барем
ва агар ки ҳол ягон реклама дигар пайдо шид значит зуд бояд пайдош нашуда бошад тамом. шумо дар як чи гуфтанем ки зиндаву саломат боше ҳамовақт ҳама чизе ки кардане пешаки хушрӯ фикр кине ман худам нав ҳама чизе дестам ки мақсад ҳами блогериш чия мо аки вай нерем блогер моро ҳамамона блогер медонанд кадоме ки дастгирӣ мекунад 1000 ҳамати калон будрои видео ака дастгирӣ кине ва ин барномаро ман худам гуфтам ки биё барнома кунем ба хотире ки ман ҳами гапҳоро дар дилам доштам ки ман бояд мегуфтам. Зиндаву саломат боше 1000 ҳамати калон барои тамошои кардагитон лайк мунаву видеоро подписатсия кунед. Имоатонда бумонишад.